این ролик бо ёрии Adin XB сохта шуд. Дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистрацияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматически бонус ба шумо мегузарад. силкаш дар описиони видео. ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали душанбе шоу. ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. мошиниҳои фурӯшии хитона дар номерои дар рӯи экрани WhatsApp ё Viber равон кунед. курси имрӯза бародаро 1000 рубли русӣ 146 сомони тоҷикӣ мебошад. дар видеои имрӯза 15 мошини майдаи беҳтарин мошиниҳои бародаро, мошиниҳои хостаи хитонай. дастгири моро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед ва дар комментария фикрҳоятонро ҳатман нависед. шахсоне ки хоҳиши гузаштани сарҳади Қазоқистонро доранд, марҳамат, ин бародарамон Исматулло шуморо аз ҷои зистатон Москва ё Московский област гирифта ба сарҳади Қазоқистон соқи саломат бурда меорад. мошиношон бо комфорти баланд Toyota ва Mitsubishi. мабодо дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилие пайдо шавад, ин бародаро худашон ҳал мекунад. номеро дар рӯи экран ва дар описиони видео. марҳамат, занг занед ва аз номи канали Душанбе шоу гап занед. скидкам дорад. якум мошини фурӯшӣ Chevrolet Cruze. соли барорашаш 2012, объем мотор 1.6, коробка передачаш автомат, сӯзишвориш бензини холӣ, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва дар назди бозори Food City. нархш бошад 370 000 рубли русӣ мебошад. бо сомони тоҷикӣ гардонем 54 000 сомони тоҷикӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бародаро дастгири моро фаромӯш накунед. биёҳами ҳама каса чанд ҳазори тамошо мекунем, ҳама каса я лайки монем, беҳтарин мешавад. вақте шумо лайка монем ба мо нерӯи тоза мебахшад. бо видеоҳои беҳтарина пешкаштон мекунем. дуюм мошини фурӯшӣ Opel Hatchback. молодёжный мошин бародаро. соли барорашаш 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, 5 моҳа танировка дорад, 9 моҳа ҳуҷҷат дора мошин, кондитсионер, электропакет, задни камера, телевизор, самбуфер ҳамаша дора бародаро. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархш бошад 33 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 226 000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Hatchback. соли барорашаш 1997, объем мотор 1.6, коробка передачаш механик, сӯзишвориш бензин газ, мошин ай учот бировардагиай, задни камера, самбуфер, телевизор ҳамаша дора. лук дора, кондитсионер надора бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархш бошад 28 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 191 700 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Tico. соли барорашаш 1996, объем мотор 1.1, коробка передачаш механик, ҳуҷҷатош тамом шидагиай. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархш бошад 7000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 48 000 рубли русӣ мешавад. боз савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед.
پنجم ماشین فروشی اوپل کاروان соли барорӣ 1996 абиё мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 22000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 150600 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ ауди A4 соли бароришаш 2002 абиё мотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 34000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 232800 рубли русӣ мешавад. алиш ҳам мешавад. алиш мешавад ба ягон мошине ки дар шаҳри москва бошад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ бисёр бародарон ҳами ласетиёра хустанд. я бародарон марҳамат 2008 болошами равон кардан. дайву ласети соли бароришаш 2009 абиё мотор 1.6 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 58000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 397000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ваз 21010 соли бароришаш 2003 абиё мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош буд шидагиай нав ай краска баровардагиай бародаро мели чӣ кор дора камтар. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 11500 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 78700 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат занг занед. нуҳум мошини фурӯшӣ некси дайву соли бароришаш 1997 абиё мотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ яксола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархш бошад 12000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 82000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Lexus RX соли бароришаш 2005 абиё мотор CVC коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош то моҳи декабра муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 110000 сомони тоҷикӣ мебошад.
با روبل حاضره گردانیم 753400 روبل روسی می شود. با سودا هم می شود. تلفن ها برای معلومات بیشتر در روی اکران شما. مرحمت زنگ زنید و معلومات بیشتر را دسترس کنید. یازدهم دایبو لاستی سالی برارشش 2008 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш автомат сузишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш нав кардагиай 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 50000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 342000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ мерседес сечка простой соли бароришаш 1994 абио мотор 1.8 коробка передачаш автомат сузишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархш бошад 28000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 191700 рубли русӣ мешавад. бо савдо мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. сенздаҳум мошини фурӯшӣ некси дайву соли бароришаш 1995 абио мотор 1.6 коробка передачаш механик сузишвориш бензин газ 7 моҳа ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 11000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 75000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ваз 2107 соли бароришаш 2004 абио мотор 1.6 коробка передачаш механик сузишвориш бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархш бошад 10000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 68400 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. понздаҳум мошини фурӯшӣ опел вектра бечка соли бароришаш 2000 абио мотор 1.6 коробка передачаш механик сузишвориш бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархш бошад 33000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 226000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. хайр, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. бародарони ғариб, то видеои оянда.